Хай самолёт ҳама монда маълума. Самолёт мепара дар осмон. Баланди 8000 километр, 10000 километр парвоз дар осмон ҳам рафтестай. Стюардесс ҳама хе байноқ тема хабар гирифта мера. Бо мея обратно ҷош. Яке звонок меша. Мебиёя марда хубе попугай штагиай. Попугай тарафи стюардесса мега. Рафиқ стюардесса, мада 50 грамм виски биёр. Стюардесса мера виски меёра метиша. Бо кам ягон лаҳза мегузара боз звонок. Стюардесса, мада 100 грамм виски биёр. Бо мера мебиёра. И қафо я одам штаги и лаҳзаҳоро мебина я пассажири дига. Мега ничего себе попугай виски зда рафтиса, ме дар як қафо уила када рафтисам. Звонок мега стюардесса мега мада 200 грамм виски биёр. Я нигоҳ мекунам мехезам мера. Ай дасти стюардесса мехаб мега мада 250 грамм виски биёр я шоколад. Стюардесс дастшам хетелу метия ме тарафи шеф мега ки он ҳамунҷо я попугай мара безор када ки виски биёр бо я пассажири дига. Шеф мега ҳозир меои попугай мегира хатии пассажир дари самолёт уй мекуна ҳар души дангал мекуна. И мардаганам хенече умса ҳама хе тез тарафи замин попугай меои гирдиш я то мехӯра. Мега ҳа биродар, ту парида наметонӣ. Мега не, мега тогда ксиёчи ту виски мехӯрӣ. Як қиссаи навбатӣ дига нақл мекунем ба хотири биродарои ғариб. Ин қисса как раз барои ғарибо айда. Як ғариб бача меояд, як сол ним сол кор мекунад, кам-кам состояниш нормал намешавад, дар як хона снимат мекунад. Хай як ҳафта ду ҳафта мегӯянд ничего себе хонаи холида маъне намекунад. Ягон арӯсак снимат мекунад, мебиёяд, хай ягон уженча пуженча ҳама қоидаи ба пастел мераванд. Арӯс хати ҳама хе пастел мекунад ки як рӯзи сияҳ. Арӯс да маъқул мешавад. Мега ман бо мехоҳам тара. Мега барои маро хостан меяд 10 минут хо мерам ҳама ду даста ҳама мардинагии маро сахт биқаб. Майли мега. Хо мехеза бо ай дафи якмангира дихера ҳама хе секси сахт мекунад ки ҳуши занак ай ҳуш ай сараш меравад. Занак мега бо мехоҳам ман. Мега барои бо хостанат бояд ман 15 минут дига истироҳат кунам, бо ҳам хе ду даста бояд бихапӣ. Майли мега. Хо мера мардак мехези духтарак мега ман нафаҳмидам ин фокусҳои тура. И ба кадом хотира ки хо мери мехези 15 минут бихап, 10 минут бихап. Мега вақте ки ту мехапӣ ду даста, мо уверенем ки ай хони мо ҳеҷ дида намерӣ. Ин даргиҳи мо даргиҳи наумедӣ нест. Кане мо иҷо бояд 5-6 саг омада мо хутиё гав занем ку. Оҳо, салом алейкум, командир. О, тебе как форма идет? Нихоҳ шер ай саг битарсам. Вақте шери дар биёбон мисли шеру дар сафар мардона бош, хислати мардӣ надорӣ мисли зан дар хона бош. Вақте шери бояд ахир мигалки натарсӣ. Бо ё ай группи кастум бургдорош мегӯяд. Шерони ҷаҳон наъра зананд бар сари моён, ман наъра занам бар сари шерони ҷаҳонон.